раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Мирзонобод Алишер Худобердӣ бо хонаводаи подполковник Наврӯзбеков Зеребон Нағзибекович зодаи ноҳияи Шуғнони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ки ҳангоми адои қарзи муқаддаси ҳарбӣ ва дифои марзи ватан мардонавор ҷони худро фидо карданд, вохӯрӣ карда ҳамдардӣ ва таслияти амиқи ҳукумати мамлакат ба хусус асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшонро ба аҳли хонавода ва пайвандон изҳор намуд. Фарзандони содиқи миллат бо шуҷоат, матонат ва ҷонисорӣ номи худро дар саҳифаҳои таърихи ватан ҷовидон сабт намуданд ва намунаи ҳақиқии ватандӯстӣ ва шуҷоат мебошанд. тибқи дастуру супоришҳои пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хонаводаи подполковник Наврӯзбеков Зеребон Нағзибекович хонаи истиқоматии духонага дар маркази вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хоруғ дода мешавад. раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон калиди хонаи дуҳуҷрага ба дасти ягона фарзанди подполковник Наврӯзбеков Зеребон Нағзибекович тақдим намуд. волидайни Наврӯзбеков Зеребон барои ғамхориҳои падарона ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори сипос баён намуда таъкид намуданд ки омода ҳастанд чандин фарзандони дигарро ба монанди Зеребони ҷонфидои ватанро тарбия ва ба камол расонанд ва барои ҳифзи марзу буми Тоҷикистони соҳиби истиқлол равона созанд.